Падари Шимо, падари ман Шимо ба Носир шавҳар додагӣ. Ана 2 сол пеш омадан, хайрхуш карданд, ки мо Россия коркунӣ мерем барои хона кардан. Хай, мо дуо додем, дуо додем, чун бирафтан Россия. Як 6-7 моҳ шуд, ки дигар занг намезананд. Нав мо фаҳмидем, ки ана духтари мо қати шавҳараш Сурия рафтааст. Моро ҳамин ай Қирған, ай вилоят муфаттиш омад, пурсид. Ана саволомона ҳамашона ҷавоб додем. Мо намедонистем, як хелш мегуфтанд, дар Афғонистон, як хелш мегуфтанд, дар Сурия. Бо комитет қарор мекард, қарори тари мо Россия рӯй кардем. Намедонистем, ки мо ба айтиҳани ҳамин органош фаҳмидем, ки ё Сурия рафта. Мо то ҳамин рӯза намефаҳмидем.